شقایق بسرم خیالی دریا بلبم ترانه گل بدیلم نوای رویا در تنم پیراهن از دور در نگاه شور دنیا سر به صحرا دور دنیا جستجویت میکنم دلم چه موج دریا آه میتپد. ассалому алайкум дӯстони азиз, чихеш мо ҳамаатон нағз, саломатиатон нағз. умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастедон. инҷа ман духтаро як влоги хонагӣ, влоги озодона ба ягон темаҳои фаберлик гуфтам имрӯз тайёр кунам, барое ки бисёриҳо ҳамин комментариҳо менависанд. манам безор шуда гастам, на самом деле аз ҳамин хел комментариҳое ки эй бо фаберлик, бо ҳамин тема безор шудем, дилгир шудем, хулоса ҳам хел гапо менависанд. гуфтам хай малаш имрӯз як влоге ки берун аз темаи фаберлик кунам. гуфтам духтаро ман ҳам фаҳмидан мумкин аст, барое ки ман ин каналама барои пешравии кори фаберликам кушодаги ҳастам. ман аз ютуб ягон тин намегирам, ягон грамм, гӯем ягон копейка намегирам. барои ҳамин барои ман видео кардан, монтаж кардан, инҳоя озвучка кардан як вақти зиёда мегирад. барои ҳамин духтаро агар ки кори ман ба ҳамин тааллуқ надошта бошад, ҳамин видео ман партоф данам вообще умуман гӯем фоида надорад, наоборот вақти ман намегираду халос. лекин ман видео кардан, монтаж кардан, озвучка кардан, канала пеш бурдана нағз мебинам. на самом деле ба ғайр аз кори фаберликам, мисол ҳамин кори блогерия ман бениҳоят нағз мебинам. барои ҳамин мешад ки як вақтҳое шавад ки ҳамин фақат ҳамин влоги оддӣ хонагӣ бошад ба ягон темаҳои лишни гуфти гапо. анам хеле духтаро ҳозир ман инҷа чечевичный суп тайёр карда истодам. инҷа духтарчам намемонад ки ман ба ҳазур кори хонаи кунам, шавҳарам набошад. агар ман ҳамхел як бор мегирам, як бор мемонам, як бор алда мекунам, хулоса ҳамхел карда авқатома тайёр мекунам, уборкоам мекунам. ана баъд чи влогҳои пешинам ба духтарако менависанд бениҳоят модарои беҳтарин ҳастедон. шумо духтарое ки менавистон ки кӯдак гиря кардааст, то телефон бозӣ карда шиштӣ. ман бениҳоят хурсанд ҳастам ки шумо модарои беҳтарин ҳастедон, ки шумо намемонитон ки як минутам, якуним минутам гӯем кӯдакотон гиря кунанд, фақат кӯдакотон дастатон ба гӯем шумо мадари беҳтарин будагитон. ман қоил ҳастам да, лекин кӯдакои ман хеле якум фарзандам, дуюм фарзандам инқадар гӯем кӯдаки дастӣ набуданд. инаш бошад фақат ҳамин дастат бардор мегӯд, гир мегӯд, хулоса ҳам хелда ман кати фақат бояд бошад. вай агар ки адастам монам тамом сразу сар мекунад инҷиқия, гир мегӯд. хулоса гап ки барои ман это нормально. то что ман мондам, рафтам аз паси кором шудам, кӯдакам якдам гиря кард, это нормально. поэтому агар ки шумо дилатон сахт сӯхтоса бошад ки кӯдаки ман додвой кардааст, метавонед ки просто перемотать кунед ҳамин момента шуда. яке ки мешад ки овози кӯдакои ман мебуроянд. и это абсолютно для меня нормально, да. барои ҳамин духтаро инҷо закази мо омад фаберлик. ин мусор бояд партиян шаварам ҳозир омада. ана духтаро инҷа закази ман аз фаберлик. Да, ты будешь открывать в этот раз. инҷа имрӯз духтарачам ман ба ёрдам мечад барои кушодани. инҷа духтаро ман блендер заказ кардаги будам. асосан ман барои блендер заказ оформить кардаму, лекин боз бинам агар скидкаҳои калон рафта шудааст. Каушут, да? Тапочки домашние. Смотрите, какие красивые. Они были, кстати, по скидке. Журнал. Каталог. Как можно было говорить? Можно говорить журнал. Это и есть журнал. Кроссовки. духтарчам ягон бор тоҷики гап намесанад духтаро. як ҳамин тоҷики гап зан гуфта вай мекунам. шар медорам мегӯда, намедонам бораи чӣ ки ҳозир вай кам тоҷики гап задан сар карда закунам, шарм надоштам. намедонам бораи чӣ тоҷики гап мезанад механдад, да, кам забонаш ки хушрӯ намепечад. барои ҳамин тапочки нишон додашам мегӯд ки кавш шуд. ман ягон бор нашунидам ки штобай кавш гуфтагӣ бошад. кавш тапоишкоча меброем гуфта хай ман гап мезанам, уже медонад ки чӣ. лекин ягон бор нашунида будам, да, ки худаш тоҷики гап занадам хеле.
барои ҳамин оста таҷикиям ёд гирифтааст. Инҷа ман блендер заказ кардам духтаро, бениҳоят блендераш хушрӯи стилненький. Духтарчам 6 моҳа шуд духтаро, бага басор дала ки ман 7 моҳаям мешад худохоҳад ки барои ҳамин акнун суп пюреш ки там всякие разные тайёр кунам мегум. Блендер барои ин чиз лозим буд. Хай блендер барои ҳар чиз дар кор шуда меистад. Ман чи барои зажаркаям мисолан ту ягон зирбакча мекунам ки ягон супчик ба можно тез пиёза реза кардан, хай морковкаям даже можно реза кардан, да, амин вай кати блендер кати именно тез на раз два вай карда метад, майда карда метад сабзию пиёза. Баъд гӯштам мешад ки гӯшта прям слишком фаршам накунӣ, 2-3 бор лад зани агар уже худаш гӯшти резабоин мешад, да. Анам хеле. А ну-ка, Софика, на меня смотри. Ты упадешь. Автобус не да? Инҷа магазин дар омадаем. Каматун майда чуда гирем гуфта пешхонава магазин пятерочка будааст. Ягон бор баъди ҳаминҷа кочидан ягон бор ман надар омада гирдам, якон бор дар омадастем. Фақат заказ мекунем. Инҷа нарху навоҳоя нигоҳ кунед духтаро. Вот смотрите. Ин нарху навоҳоя ман чанд қабоз надидаги будам. На самом деле даже скидкаш катиам. Нархаш гарон. Фабелик ба ман бениҳоят арзон мегирам ва шампуни нархоша бину. Хай. Хеле картинка ҷамъ кардем. Хай дароем ягон майда чуда гирем барои кӯдако гуфта дар омадему бо ин ягала чиз бардошта баромадем. Инҷа грибочки гирифтем, рибка. Имшаб апама меҳмони фарёд мекунем. Мебиёянд ягон чиз тайёр мекунем гуфта камтарак харид кунем гуфта дар омадем. Ман ҳамин майда чуда як пакет ҷамъ карда баромадем. Ҳамин ҳозир ҳамин пакет ба гӯем продуктое ки ҳамин рӯз охташ тамом мешад. Ин пагоҳ ба намемонад ягон чизи инда. Ҳамаша як бор мана мисол компот мекунӣ, як рибка пожариш и всё, помидора мегирӣ, салат мекунӣ, аллакай тамом, ягон чиз намемонад, да. Вот пачеку чанд қабр омад? Ровно 5000 рубл. Вот на самом деле ҳозир ҳама чиз қимат шудаги аст духтаро, бениҳоят продукты нархаш биромдаги аст. Намедонам рӯз аз рӯз ҳама чиз қимат шудааст. Вот сыр барои вай гирифтам, сырный супчик тайёр кардам ба помидоры, як дуна муд. Мана ин куколка духтарчам гирифт барои худаш. Ин рибка имшаб тайёр мекунанд, шавҳарам худашон тайёр мекардиянд. Ҳама чиз тайёр кунем, ман тайёр мекунам, худам пухта метиҳам гуфта накунанд. Инҷа вай хеле солёный помидорчики маринованные, кажется. Ман ин барои кӯдако. Хосия гап ҳозир ҷобаҷо мекунӣ. Всё, ҳамаш ҳамин рӯза ужин ба тамом дига ягон чизи ваям гирифтаги монда. Там ҷахай горошек, фасоль, кукуруза и всё на этом. Ҳозир апам бояд баъди 1-1.5 соата биёянд, вале телефон карда мебиёд, мегуфта бояд биёянд. Духтарча писачашона мегиранд ва мебиёнд. Анам хеле ягон салатик тайёр мекунем. Баъд рыба, хай бо ягон худашон шаварам бинем кани чи тайёр мекунем, гӯян агар тайёр мекунем да ягон чиз. Возможно пицца, возможно просто салат кати рыбка. Должна прийти. Сегодня на ужин рыбка с овощами от мужа. Инҷа духтаро шаварам ҳозир грибы жарить мекунам гуфтан. Хеле жарить нею, как соус мешад, да, грибочки с овощами. Баъд салат ба мани хеле курочка, баъд хай овощи, кукуруза бо ёни рибка. Ман аз ин картофел жарить кардосям. Анам хеле духтаро зажаркаям қариб тайёр. Инҷа духтаро аллакай як рӯзи навбатӣ гӯем пагоҳаш ба баъди апама гусел кардан дина як тайёр кунам гуфтам самбусаи варақин. Лекин духтарчаи ман камтар инҷиқ мекунад. Шаварам кор бубудан, гуфтам кунам ё ки накунам, рисковать кунам ё ки не, барои ки ними агар ки чи хамирак шудам агар ки гиря кунад тамом, да духтарчам. Анам хеле тайёр кардам дарунаш ба картошка, зелень, лук, приправы, хай зира, чизе ки шумо махул бошад. Ман без картошки намекунам ягон бор духтаро ҳама вақт самбусаи картошкагин мешад. Анам хеле раҳмати калон духтаро ки дастгирӣ мекунед канали мана. Хайр то влогҳои оянда. Духтарои азиз, ана ин чалаи тиллоя
як нафар директори пешқадами ман мондагӣ ҳастанд тӯҳфа барои он духтаракое ки ба командаи мо номнавис мешаванду аввалин закази худашонро оформит мекунанд, яъне ки собун, шампунь, зубная паста, порошоке ки шумо аз коҷа аз магазинҳо буромада мехаридон, агар ки ҳамина аз компанияи Faberlic харидорӣ кунедон номнавис шуда, мумкин ки ҳамин чала насиби шумо бошад. Мо баъди 3 рӯз аллакай ғолиба интихоб карда дар ҳамин YouTube каналам мисол прямой эфир карда ман нишон медиҳам ки бурд кард ҳамин чалая, яъне ки шумо ба фақат ҳамин номнавис шудан лозим аст, якумин закази худтон оформит кардан лозим аст. ҳамин маҳсулотое ки шумо мехарид и так буромада аз дигар ҷоҳо мехаридон ки шумо зубная паста, шампунь, собун, капля для мытья посуды истифода мебаритон. ана баъдан шумо вақте ки харид мекунед хоҳарҷонои азиз, шумо ба компания як ҳозир подаркаи беҳтарин мондаги аст, ходовая косметика корейская, бениҳоят косметикаи беҳтарин аст духтаро ва таърифоташ бениҳоят бисёр аст. ана ҳамун тӯҳфае шумо барои перерӯшакатон гузаштанатон мегиредон, яъне ки барои аввалин заказатон ҳамун подаркаи шумо просто гиредон барои худатон. ин тӯҳфа аз тарафи компанияи беҳтарини мо мешавад барои шумо. боз яке ҳамин чалаи тиллои мо насиби шумо гардада. озмунба иштирок мекардагиҳо бисёр намешаванд духтарако, барои он ки на ҳар кас мехоҳад ки регистратсия шавад, заказ оформит кунад, коргари компанияи Faberlic шавад, на ҳар кас мехоҳад. барои ҳамин агар ки шумо фикр хаёли дар ҳамин компания кор кардан дошта бошедон, агар ҳаракат кунедон, барвақтрак номнавис шаведон, баъд шумо аллакай ҳам беҳтарин кор ба дохил мешаведон, ҳам беҳтарин ҳамкорҳо пайдо мекунедон, ҳам хайбахтатон агар ки баландӣ кунад, худо хоҳад ҳамин чалая бурд карданатон мумкин аст. ин як талчок барои шумо кора сар карданатон на духтаракои азиз. барои ҳамин бе ягон ваҳму воҳима нависатон ҳамин номери ватсапи ман баш, мо номнавис мекунам, ҳамкория сар мекунем. хеле ки ҳамаи шумо медонед духтаро, барои кор кардан фақат шумо ба телефони мобилӣ дар даст лозим асту хоҳиши камтарак кор кардан, камтарак вақтатонро сарф кардан, тамом. Дига ягон чизе дар кор нест. маълумоти олӣ, забони русӣ, кӯча буромада фурӯхта гаштан ягон чиз дар кор намешавад. худо хоҳад ки. ана михел духтаро, ҳамин номери ватсапи ман. раҳмати калон барои таваҷҷӯҳатон.